Субҳ бахайр, дӯстони азиз. Мо Сонияра қити Маҳваш ози гусел мекунем қишлоқ барои идгардак кунанда уҷа. Оли Фариза фикр каса ки мере ису бизгар. Ин мошин ключи мо додада ки буред гудакора савор куне. Беседам пеш мошин гуфта. И хел кардам мошин хучуна. Инҷо омадем. Ёро савор мекунем, баъд Фаризаро мегирем, мерем. Ҳамиқа мошин тарафи мо маҳкам буда, ба ду мошин то Саховат омадем. Мошин дар инҷо расидагием. Хеле ҳамқа одам бисёр. Ида гуфта ҳама харид. Мо ва ёра гусел карда омадем. Берун я намуд борон, ҷола, ҳама чи. Офати табиӣ ай қишлоқҳо ба Душанбера расида. Ина Фаризаду сумкача харидем. Идгардак мекуна. Идгардак мекунӣ? Жвачка як бисёр мекуна даи, а? Намехеле. Омадем хонамо. Ҳозир насиб боша эфира сар метум. Ғолиборо тез муайян кунему ва айдуми кору бори зиндагӣ бишем. Киртаи хума ирӯз медузам, гуфтам ба фикрам на метавонам духтада гудакоро гусел кардам. Бекор намешам ака. Салом дӯстони азиз. То метиё очаш имедожа. Дӯстои азиз, ман дар иҷа мехоҳам ҳавлои сафедак кунам якум бор. Ай канали Таджикский семья гирифтум. Динаму видео партофтагия касе чӣ накуна надидагӣ боша, марҳамат буд рой бибина. Ай рӯи рецепти аввай кани торт кунем мешида боша, торт мегӯм, ҳавло кунем мешида боша ё ки аймо чӣ хеле мешида боша. Айвай хеле хушрӯ омад. Ман хостум ки ам хел кунам. Инами хеле рафтум, ман маска харидум. Гуфт 350 граммай. Айма мумкин камтарак зиёд бошаву, не ки кам набоша. Барои аму чи инаҷа 6 қошуқ орд гуфта, ина 6 қошуқ орд гирифтагим. Инаҷа чун ҳамешагӣ ба қати май наи камтарак гириб шида ранге ки барои аму ёрдам кадан мегирамада. Инаи якум об меша гуфт, баъд як қошуқ як қошуқ андохта то дода мегиред гуфт. Ҳамин хел мекунед гуфт. Айбас ки ику ҳамеша қати май, неким ҳози апаш ки неста, қати апош ки неста, акаш мактабда бо омада инам хеле ёрдами инам хел мекунад, ина ҳамара тид мекунад. Инам хеле мондум гарм шид, анаку як қошуқ як қошуқ медозум чира орда то дода мегиримша. Айма ма ире маслара харидим, маскара гуфтанд ки домашняй, барои ба фикрам овам надорад. Ови ов шида буда, айма нашид. Барои мо хеле дохта кофта мегирам, бо охиронда нишон метавам ку чӣ гап шид. Ина дӯсто, инам хеле то додан мегирем то як 4-5 минута, баъд дар болои чи оташи паст. Баъд ира гирифта камтарак хунук мекунему бо сахарни пудра ба якҷоя карда бо лад мезанем ва бо нишон метавам. Ина дӯстои азиз, инам хеле шид, зард шашид, хай гӯем. Дар ма вақте ки майдатар будам, вақте ки майдатар будам, ки ҳамсоёмон, ҳамсоёи мо ғармиян, ана мо бисёрам хеле ҳавло мекарданд. Чӣ мекарданд? Дар пеш хонамон як ариқ буд, ҳамуда мебуроварданд, якумам хеле гарм буд, мебуроварданд, хунук мекарданд, хеле тов додан мегирифтанд, баъд мебурданд сахарни пудра кати, баъд чӣ мекарданд? Гарм ба дастшон мекарданд, сафед мекарданд, то сафед шуданашо якҷоя мекарданд. Ана ҳози замона ки пеш рафта ба миксер ма дидам апае ки Ҳамо таджикский семя ба чӣ кард, ба миксер кард, ҳамора ба миксер сафед карданда. Ҳозир манам ку ба миксер бикунам, сап сафед мешида боша айво. Ба сап то сап сафед шуданаша даст кати лат мезадан, амиқа лат мезадан, дастошон дар мекард. Якам занако мегуфтанд, дастомон дар кард. Ака, намедонам, ман гудак будам, дар ёдум аст ами хел. Дӯстои азиз, хунук шида, лат мезанам, чӣ гап мешавад. Лат задан. Дӯстои азиз, и ба фикрам амиқа меша. Амиқа задам, задам, як ним соат зиёд шуд, ман амира лат задаистам, айда сафед намеша. Ҳозир бумонемша ку, чӣ гап меша. Дастом дар кадай, миксера иси иси кадана. Анами хел мемонамша ку да холодильник, чӣ гап меша бадал ши. Дӯстои азиз, инаёре нишон батемтона. И зарда, и намедонам, сафед нашида, ёқа сустай. Ҳозирам кам мондагим ба фикрам да холодильник, барои мо не хеле мазаша мечашем. Мазия мой, мазиамо мехӯрдем, ҳавлои сафедак мазия мою. Ҳозир сахт нашидай. Барои ҳамин дар ҳаминҷа видеоро ба поён мерасонам. Хай, бо хушрӯшид, бо пага нишон метем. Агар нашид, онто ба нишон наметем шада намихел. Хай, мумкин айби маскам буд, бояд маскаи дига хел мегирифтум. Барои чӣ ки ҳамсоёмон мекарданд, хазар мегирифтанд, ҳамун мешид, тамом, ҳамун мешаву мегуфтанд. Мумкин барои ҳамун маскай нем хеле. Хай, маззаш созаю нашидай, сахт нашидай. Хайр, дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар яке.